шояд шумо филм ва сериалҳои зиёдро дар бораи дуздиҳои ҷаҳон тамошо кардаед. Саҳнаҳои дуздӣ дар синемо хеле зиёд намоиш дода мешавад. Аммо дар зиндагии ҳақиқӣ ин гуна иттифоқҳоро бо чашми худ дидан хеле кам имконпазир мешавад. Аксари ин нақшаҳо ба эҳтимоли зиёд мувофиқи нақша пеш намеравад ва дуздон оқибати худро дар пушти панҷараҳои зиндон хоҳад ёфт. Аммо дар ҷаҳон дуздиҳои ҳайратангезе иттифоқ меафтанд, ки бисёре аз мардуми ҷаҳонро дар ҳайрат қарор додааст. Салом ба як барномаи дигар аз канали Некатоб хуш омадед ва шуморо дар ин канал хушомадед мегӯем. Дар ин навор мо ба шумо 9 аз ҳайратангезтарин дуздиҳои ҷаҳонро нишон медиҳем. Дар охир бошад шумо сезанеро хоҳед дид, ки тавонистанд ҷавоҳироти зиёдро ба маблағи даҳҳо ҳазор доллар дуздида, бе он ки касе пай барад, дар доманашон пинҳон карда аз мағоза баромаданд. Саҳнаҳои ҷолибеанд. Пас то охири барнома моро ҳамроҳӣ кунед, дастгирӣ кунед бо лайкотон, дар канали мо обуна шавед, ҳатман зангуларо пахш намоед ва мо видеоролика сар мекунем. Рафтем. Дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст, зеро ҳамаи топ-чемпионатҳо баргаштанд. Бинобар ин дӯстони мо аз 1x барои ҳамаи бозиҳо ва дигар ҳодисаҳои футболӣ коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро пешниҳод мекунанд. Инчунин шумо имкон доред, ки бо промокоди мо, яъне нека, дар аввалин пардохт соҳиби 5000 рубле гардед. Маълумоти бештар дар комментария. Ин имкониятро набояд аз даст диҳед. Дорухона. Ин яке аз беҳтарин маконҳо на танҳо барои дуздони бетаҷриба аст, балки дуздони соҳибтаҷриба низ чунин маконҳоро хеле зиёд дӯст медоранд. Далелаш ҳам маълум аст. Дар ин ҷо имкон дорад, ки доруҳои гаронарзишро бидузданд ва бо ҳилагарии тамом онҳоро хеле гаронтар аз нархи худ дар бозори сиёҳ бифурӯшанд. Ин ду дӯст ҳам тавонистанд, ки кори худро бо муваффақият анҷом бидиҳанд. Шаби 31 декабри соли 2015 ду марди таноманде бо ниқобҳо дар чеҳраашон тавонистанд тавассути тирезаи як дорухона дар штати Техаси Иёлоти Муттаҳидаи Амрико худро ба дохили дорухона расонанд. Онҳо хеле дақиқкорона худро ба сандуқи наздик карданд, ки доруҳои гаронарзиш дар он нигоҳ дошта мешуд. Эҳтимолан онҳо оиди ин ҷои доруҳо аз аввал маълумот доштанд. Онҳо барои ин кори худ 2 соат заҳмат кашиданд. Яке аз онҳо бо арраи барқӣ сандуқро бурида, барои хомӯш кардани он аз шарбати махсусе кор гирифт, ки барои сулфа истифода бурда мешавад. дуздоне, ки ин кори худро моҳирона ба анҷом расонданд ва доруҳои зиёдеро бо арзиши миллионҳо доллар дуздиданд, ҳатто то ҳол касе натавонистааст онҳоро биёбад. ширкати Apple Амрико бешак яке аз беҳтаринҳо дар дунё буда, бо сохтани чизҳои аҷибу ҳайратангез тавонист мардумро шифтаи маҳсулоти худ гардонад. Хуб, агар ин ширкат то ин андоза машҳур бошад, пас ҳатман фикр мекунем, ки аз ҷиҳати амниятӣ низ хеле пурзур буда, дуздӣ кардан аз фурӯшгоҳҳои он кори осоне нест. Аммо дар ҳақиқат чунин нест. Чанд сол пеш ин 4 ҷавон дар яке аз мағозаҳои Apple дар Калифорнияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки маркази асосии ин ширкат низ дар ҳамин ҷост, тавонистанд ба яке аз марказҳои савдои Apple дохил шаванд ва ин гуна хеле осон дуздӣ кунанд. Дар ин навор дида мешавад, ки муштариёни мағоза бо нигоҳҳои аҷиб ба дуздон менигаранд. Дуздон бошанд бе ягон тарсу ҳарос кори худро анҷом медиҳанд ва ин замон ҳеҷ чизе намешавад. На занги хатаре зада мешаваду на ягон муҳофизе мерасад. Ин дуздон бошанд чолокона телефонҳо, планшетҳои зиёдро бо худ мегиранд. Дуздон барои ин кор фақат 30 сонияро дар назар гирифта тавонистаанд, ки дар ин муддати кӯтоҳ хуб дуздӣ карда аз он ҷо ғайб зананд. Аммо баъдтар полис тавонист, ки пеши роҳи ин дуздонро гирифта онҳоро дастгир кунанд. аҷибаш он аст, ки ҳамзамон дар шаҳрҳои дигари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чунин ҳодиса рух додааст. фикр мекунед, ки кушодани терминалҳои махсуси пардохт кори осонест? ҳодисаҳоеро ҳам мо дидаем, ки ин дуздон бо кӯшиши зиёд тавонистанд, ки ин дастгоҳҳоро ҳамроҳи худ бибаранд, аммо баъдан онҳоро кушода натавонистанд. яке аз роҳҳои кушодани ин таркондани он мебошад, аммо таркондан ҳам кори оқилонае нест, махсусан дохили як шаҳри бузург. Аммо дар ин навор гурӯҳе аз дуздон тавонистанд дар муддати 1 дақиқа ин дастгоҳро кушода пулҳоро бо худ бибаранд. ин кор чунон ғайричашмдош буд, ки ҳатто муҳофизони бонк ҳам натавонистанд расида оянд. солҳои охир ин гуна ҳамлаҳо ба терминалҳои бонкӣ хеле зиёд шудааст. пас саволе ба миён меояд, ки чаро масъулони бонк ягон системаи муҳофизатии бехатарро роҳандозӣ намекунанд? коршиносон мегӯянд, ки хараҷоти ин кор барои бонкҳо хеле зиёд буда, ҳатто аз маблағҳои дуздишуда низ гаронтар мешавад ва ҳеҷ кас пеши роҳи дӯстонро гирифта наметавонад.
ширкати азия маркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро пешкаши шумо мекунад. Мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбеҳ шавед ва ё баръакс мехоҳед хароб шавед, ё ин ки мехоҳед ки муҳлати ҳамхӯбагиро то 45 дақиқа дароз кунед ва илова бар ин қувваи мардонагиро дучанд кунед. Пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва дороҳо барои ҳамаи дардҳоро фармоиш диҳед. Дастрас кардан тамоман ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо тахфифи калон карда мешавад. ба ҳамин монанд гурӯҳе аз дӯстон дар Ирландияи Шимолӣ хостанд терминали пардохтро бидузданд. Онҳо барои ин кор экскаватор ё худбели механикиро истифода бурданд. Дуздон ин гуна дастгоҳро аз девор берун мекашонанд. Онҳо барои ҷой додани дастгоҳи мошини махсусро интихоб карда, болои мошинро ба андозаи ҳамон дастгоҳ сурох мекунанд, то ҳама кор мувофиқи нақша пеш равад. ҳайратовар он аст, ки онҳо хеле моҳирона ва зуд дастгоҳро дар дохили мошин ҷо карда, ҳатто як сонияро ҳам аз даст надоданд. ҳатман шумо медонед, ки ин корро анҷом додан дар вақти хеле кам мушкил аст. ба андешаи шумо, оё мошинеро ки $100,000 арзиш дорад касе дуздидан метавонад? Шояд шумо бигӯед, ки бале, аммо ин кори осон нест. Ин навор дар яке аз шаҳрҳои Англия наворбардорӣ шудааст. Дар ин ҷо дида мешавад, ки дуздони моҳир бе он ки ба мошин ҳатто даст расонанд, дари онро дар камтар аз 1 дақиқа кушоянд ва ин гуна мошинро бо худ бибаранд. Ин наворро соҳиби мошин барои дигарон пешниҳод кардааст. Ӯ бо тааҷҷуб мегӯяд, ки чӣ тавр чунин як мошини бо арзишро системаи бонки хатараш кор накардааст ва дуздон тавонистанд, ки ба осонӣ онро бо худ бибаранд. Вале дар аср ҳамаи чӣ хеле осон будааст. Ин мошин Tesla ном дошта, тарзи тарроҳиаш чунин аст, ки агар калиди онро ба худаш наздик созем, зуд кушода мешавад ва ин дар асл як осония барои соҳибони он мебошад. Дар ин ҷо дуздон фаҳмидаанд, ки бисёре калиди мошинҳояшонро дар пеши дари биноҳо ҷой медиҳанд. Ба ҳамин хотир яке аз онҳо бо дастгоҳе, ки сигнали калидро меёбад, ҷои аниқи онро ёфту онҳо мошинҳоро бо худ бурданд. Агар калиди он дар ҷои бехатар мебуд, масалан дар баландии сохтумон, он гоҳ дуздон ба мақсади худ намерасиданд. Ин як таҷрибаест барои касоне, ки аз мошини Tesla истифода мебаранд. ин намуди дуздиро шумо шояд дар умратон надида бошед. Телевизиони калонеро даруни доманаш ҷо кардааст. ин ки ӯ чӣ гуна бо ин телевизори бузург роҳ гаштааст, саволи бузургест, зеро бо ин бузургиаш аз эҳтимол дур нест, ки телевизион аз зери доманаш биафтад. Аммо касе дар бораи давоми ин кор чизе хабар надорад. агар ягонтае шумо дар ин бора ягон маълумот дошта бошед, метавонед фикру назариёти андешаҳои худро дар комментария бинависед ва мо ролика идома медиҳем. дӯстҳои калони бонкӣ фақат дар филмҳои синамоӣ намоиш дода намешавад. Масалан, дар ин ҷо гурӯҳе аз дуздони бразилиягӣ дар соли 2016 тавонистаанд $70 миллион бидузданд. онҳо ин пулҳоро аз яке аз бонкҳои марказии кишвар дуздиданд. ин пулҳо чунон зиёд буданд, ки вазни умумии онҳо ба 3.5 тонн мерасид. ин дуздӣ дар рӯзҳои истироҳатӣ ба амал омада буд, аммо нақшаи онҳо аз моҳҳо пеш тайёр шуда буд. дуздон дар баҳори ҳамин сол дар наздикиҳои бонк як хонаеро ба иҷора гирифта буданд ва аз ин ҷо ба бонк як туннели 80 метра кандаанд. онҳо дар ин кор аз муҳандисон ҳам кӯмак хостанд, аммо кӯмаки асосиро яке аз кормандони бонк ба онҳо карда буд. онҳо барои ин кор 7 соат вақт сарф карданд. дар ин муддат ҳама камераҳо аз кор монда буданд ва онҳо тавонистанд бе мушкилӣ нақшаҳои худро амалӣ созанд. давлат ба хотири ин масъала 27 касро дастгир карда, аммо аксарияти пулҳоро ба ҳамаи ин нигоҳ накарда баргардонида натавонистанд. соли 2015 дар шаҳри Лондон яке аз аҷибтарин дуздиҳо ба амал омад. як гурӯҳ аз мардони пир ва нафақахӯр ин мардон тавонистанд бо гузаштан аз девори Хартен Гарден худро ба маконе расонанд, ки дар он ҷо пул ва чизҳои қиматбаҳо буд. ин мардҳо тавонистанд девори 50 метраи бетониро сурох карда, онҳо тавонистанд 14 миллион фунт стерлино баробар ба $18 миллион бидузданд. аҷоибаш он аст, ки ин корро дар
рӯзи 2 апрел, яъне дар айёми гармугармии Иди Пок. ин як ҷашнест ки барои англисҳо ки онҳо дар вақти ин ҷашн ба таътил мебароянд. ин замон ҳам ҳамаи бонкҳо дар таътил буданд. ҳарчанд нақшаи онҳо хуб пеш рафт, аммо онҳо натавонистанд аз полисҳо гурезанд, зеро пас аз ин кор онҳо пайваста бо ҳам тамос мегирифтанд, аммо хабар надоштанд ки телефонҳои онҳо гӯш карда мешавад ва ҳамин хел дуздони иронсол ба осонӣ ба даст афтоданд. дар ин ҷо шумо се занеро мебинед ки эҳтимолан аз кишварҳои шарқӣ мебошад. дуздиеро ба маҳорати зиёд ба анҷом мерасонанд ки ҳатто шумо дар ҳайрат мемонед. дутои онҳо фурӯшандаро хуб ба гап мегиранд ва севимиашон бошад ин тавр бе ягон намуд ташвиш қутиҳои ҷавоҳиротро ба доманаш меандозад ва ин корро чанд бор такрор мекунад. ба навор диққат диҳед ки чӣ гуна ёрдамчиҳо фурӯшандаро ба гап мегиранд ва севимии онҳо бе мушкилӣ нақшаро амалӣ месозад. гуфта мешавад ки арзиши ҳар як ин қутиҳои ҷавоҳирот баробар аст ба $60,000 амрикоӣ. агар яке аз шумо фурӯшандаи зару зевар бошед, пас ин кор барои шумо бояд таҷриба шавад. дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. тамошобинони гиромӣ, агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дастгирӣ кунед бо лайкотон дар канали мо обуна шавед ва ҳамчунин зангуларо пахш намоед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.